назрихуҷа сироҷови 8 сола сокини деҳаи бедаки ноҳияи рашт 3 рӯз боз аз зери харобаҳо бозичаҳояшро ҷустуҷӯ мекунад. ҳанӯз ӯ ноумед нест ва умед дорад ки ҳадди ақал дучархаашро пайдо мекунад. аз модараш ҳам тақозо кардааст то ӯро кӯмак кунад. Наках будем ки омадем ки хунаҳоро сел бурда вели ки ягон чиз манеёфтум техока ҳамон вели ма 450 гирифтодам ҳам қай кофтумаш ки сворӣ кунам нафтомаш сел гирифта да техок мондаешо ки бурдаеш. ин мавзеи харобгашта ҳудуди ду деҳа деҳаи ҳалқа ва бедаки ноҳияи рашт аст ки 2 рӯзи пеш бар асари фаромадани ярч комилан 60 хона зери хок мондаанд, аммо танҳо як нафар ҳалок шуда боқимонда тавонистанд аз ин маҳалли офати табиӣ фирор кунанд. айда тараф омада истодаи ов намедонанд ки ҷо бирем иҷа бо тарафи наву чапи мо истодагем ӯ тарафам вай дароваи бедак меган кӯи лояк омад и зиёни дидагӣ аз тарафи ҳалқаф омад қишлоқи бедак дар мобайни ду вай мондагия ки селе ки на иса рехта метавонад на усо хай қисмани тарафи исаш сини иса биромад сини тарафи заминои ҳалқаф инаш вайш немегашта танакӯ. ягона хонаводаи қурбонии офати табиии бегоҳии рӯзи 20 июл аз он мусибатзадаанд ки фарзанди маъюби худро натавонистанд аз коми сел наҷот бидиҳанд. вақте сел меояд дар ин хонаи лави раҳ дар ҳаминҷо истодагӣ буд. ҳаминҷа сел вақте ки мебараш модараш дар пеши келинаш омадагӣ то меояд ки сел успед намена бигзара бигира фарзанд мо мебара ҳо айтинко поюн 100 метр ҳаминҷо меовемаш. من چند 24 ساعه انتظار بودم یا با پرزیدنت میام می بچه وقتی خودم میبینم میگم رئیس یا خونم بتیدم نمی رئیس دل برم که تو کایم می بچه این وقت پشمینی میگیزم من تاریخ نشی حاضرم باشه خیر یوردم کنه یا گو خونم بتیام. аксари хонаҳои ин ду деҳа комилан зери ярч монданд ва танҳо болопӯши бархи хонаҳо аз зери лой намудоранд. сокинон талош доранд то аз зери ярче ки то 5 метр баландӣ дорад дороиҳояшонро берун кунанд, аммо зоҳиран ин кори соддаву осон нест. هیچ ندارین که اون مال کوکو کپیم چه چیز چهارم همش سیل بود ای خدمت زنو هیور ما آیا نما اخشتومن ما همه ما سیل بود هیچ نداریم که تامی خاکا چیزی بیاویم بگیریم نیاویم هیچ نداریم. ҳукумати тоҷикистон ва созмонҳои мададрасон барои зисти сокинони осебдида хайма доданд, аммо ҳанӯз ин хаймаҳо барои зист омода нашудаанд. сокинони осебдида ҳоло шабро дар хонаи наздиконашон рӯз мекунанд. که جای خوب پا همه اولادان خونه‌های دادرم در اینجا بود همه شب بود نشونش نمونده اینجاش خونه پدرم بود مادرم ای خواهرچم خونه اینو رو بخیر که دیگه میشه میخوام خونه خشتورو میریم شب میسیم با گیم بود همینجا. масҷиди ин деҳ ба ошхонаи муваққатии сокинони осебдида табдил ёфтааст. кӯмакҳои расида аз манотиқи гуногуни кишвар дар ин масҷид ба сокинон тақсим мешавад. ягона умеди сокинони бесарпаноҳи ду деҳаи осебдидаи ноҳияи рашт дубора соҳиби манзили зист шудан аст. комиссияи ҳукуматӣ таъсис ёфтааст то зарари расидаро ҳисоб ва ба ҳукумати марказӣ ба хотири бунёди манзилҳои истиқоматӣ пешниҳод кунад. این خونه کامپیر این خونه کامپیر یک قطعه داشتم این قطعه چیه کامپیر اچم 90 ساله در جگه درک نداره خونه این دیگه نشو دارم چه دختر کسلی داشتم پیش همین روزا مرد این جناب عالی التماس میکنم که قطعه کامپیر اچم من صاحب یه خونه بکنه. ҷамшеди 8 сола наврасе ки бозичаҳояшро аз даст додааст бовар дорад дучархаашро аз зери хок пайдо мекунад. бузургсолон ҳам ба барқарор шудани хона ва ашёи рӯзғорашон итминон доранд.